таърих илми мафкурасоз аст ва табиист ки мафкураи миллӣ месозад. дуруд бинандагони азиз, силсила барномаи гулчин аз таърихи тоҷикон аст. манзури шумо барномаи мазкур аз рӯи шоҳасари тоҷикони аллома бобоҷон ғафуров сафт ва таҳия мегардад. имрӯз дар барнома чун ҳамешагӣ устоди донишгоҳи миллии тоҷикистон, доктори илмҳои таърих профессор зикриё акрамиро даъват намудем. хуш омадед ба барнома устод. дар барномаҳои қаблӣ мо вобаста ба таърихи сиёсии давлатдории сомониён, умуман тоҷикон дар аҳди давлатдории миллии худ дар асри 9-10 давлати сомониён чӣ комёбиву муваффақиятҳо ба даст оварда буданд дар ҳама ҷабҳаву соҳаҳои калидии ҷомеа, мо мавриди таҳлил, баррасӣ ва андешаронии муҳаққиқони риштаи улуми фанҳои таърих қарор дода будем ва имрӯз барномаи мо дар ҳошияи ҳамин даврабандӣ сурат мегирад ва таърихи сиёсӣ ба таъбире гуфта шуд то ҳадде ва фикр мекунам ки бисёр мавзӯи васеъмиқёс аст, васеъ аст, калонҳаҷм аст ва ба ин мавзӯъ ки давлати сирф миллии тоҷикӣ аст, асосгузори он шоҳ исмоили сомонӣ ки буд, бинандаҳо ҳам жарфтар ба ҳамин мавзӯъ ворид шаванд ва мо ҳам ба таври васеъ ин мавзӯъро пайгирӣ намоем. дар аҳди сомониён тамоми соҳаҳои гуногуни калидии ҷомеа бо як комёбии назаррас, ҳангуфт хеле чашмрас рушду такомул ва пешрафӣ намуда буд ва адабиёту санъату фарҳанг дар ҳамин давра чӣ дастовардҳоро ба даст овард. агар дар мисоли асосгузори адабиёти классики тоҷик устод абу абдуллоҳи рӯдакиро пеши назар ба ҷилва орем, аён аст ки маҳз дар ҳамин давра шоҳкориҳои ҳамин марди хирад рӯи кор омада. аз нигоҳи шумо адабиёт дар аҳди давлатдории сомониён ба кадом зина баромада буд? шумо дуруст қайд кардед ки дар барномаҳои қаблӣ мо дар бораи рушду numӯи ҳаёти иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ҳунармандӣ, тиҷорат, муомилоти пулӣ сухан кардем ва баробари ин дастовардҳо наметавонист ки ба комёбиҳои соҳаи маънавӣ наорад ва ҳамин тавр ҳам шуд. замони сомониён ҳоло аз охири асри 9, асри 10 ва мин баъд ҳам дар асрҳои 11 он бузургон, он алломаҳо дар таърих ба миён омаданд ки ифтихори миллати мо ва ифтихори тамоми ҷаҳониён аст. ва агар ки ба асри 10 замони сомониё аз нигоҳи рушди ҳаёти маънавӣ, ҳаёти фарҳангӣ, чӣ моддӣ бошад, чӣ маънавӣ, дар ҷаҳони асри 10 дар тамоми кураи замин олитарин, баландтарин фарҳангу маънавиёту илм ин дар давлати сомониён буд. аз ҳамин сабаб бобоҷон ғафуров баъд аз ибрози таърихи иҷтимоӣ, иқтисодӣ, сиёсӣ, баъд аз ибрози неҳзатҳои халқӣ дар ду зербоби охирони ки ба ҳаёти ба таърихи сомониён бахшида шудааст, ин масъаларо баррасӣ кардааст ва аҷибаш он ки хеле моҳирона ва ба тариқи дипломатӣ ин зербобро анҷоми ташаккулёбии халқи тоҷик номидааст ва баъдан ташаккулёбии забони адабии тоҷик. агар ки ба матни ин зербоб назар афканем, ду мафҳум истифода шудааст нисбати тоҷик ба анҷом расидани халқи тоҷик ва дар охили ма решаю он этносҳое ки ба дохили раванди этногенези тоҷикон саҳм гузаштанд, онҳоро халқият мегӯяд. яъне сифатан халқият ва халқ ин зинаҳои гуногун ва халқ болотар аст, ҳам аз рӯзи сифати маънавӣ, моддӣ, физиологӣ ва ғайру ғайра. барои ҳамин бобоҷон ғафуров тоҷиконро халқ гуфтааст. он аҷдодони моро ки дар тӯли ҳазорҳо сол дар он деги таърихи ҳам ҳаёти сиёсӣ ва ҳам маънавии моддӣ саҳм гузоштанду ба пухта расидани халқи тоҷик саҳм гузоштанд, онҳоро халқият мегӯяд. аз ҳамин лиҳоз мо бояд назар афканем бобоҷон ғафуров умуман аз аввали ибтидои асари худ
агар ки мафҳуми этногенез ё раванди ташаккулёбии халқиро истифода набарад ҳам ҳамаи ҳамун ҷараёне ки аз рӯзи ибтидои таърихи тоҷикон аз ҷомеаи ибтидоӣ сар мешавад, ин як раванде ҳаст ки оҳиста оҳиста дар асрида ба ташаккулёбии ва ба анҷом расидани он як зебогӣ, он як буттаи гуле ки онро тоҷик мегӯянд, рафта расид. Яъне тамоми таърих ин таърихи ҳамон равандҳои ба ҳам наздикшавӣ, пайвастшавӣ, озод шудан аз унсурҳои кӯҳна ки имконияти ташаккули минбаъда надорад, яъне ин муборизаи ягонагӣ ва муборизаи тазодҳои дохили як тамаддун ҳаст, онро баръало нишон додааст. аз рӯи назарияи методологӣ бобоҷон ғафуров назарияи ҳукмрони давраи шӯравӣ ки халқият чист ва барои халқият халқ ташкил ёфтан кадом унсурҳо заруранд, онро нигоҳ доштааст. яъне чӣ зарур аст? забони ягонаи адабӣ, ҳудуди таърихӣ, ҳудуди сарзамини таърихии фарҳанги моддӣ ва маънавӣ, психология ё хислату хӯи миллӣ тоҷикӣ ё ки дигар халқҳо ки умумият дорад ба маҳз ба ҳамин халқ ва дар тоҷикон халқи тоҷик, яъне дар лиҳози ватандӯстию муносибат ба аҷнабиёну ба душманону ғоратгарону некукорию ягонагӣ дар ҳамин таърихи бобоҷон ғафуров, дар асари бобоҷон ғафуров онҳо баръало ҳис шудааст. ва чаҳорум унсуре ки бобоҷон ғафуров ба он риоя кардааст, ин ҳатман мавҷуд будани ҳаёти хоҷагидорӣ ки дар бобҳои гузашта бобоҷон ғафуров ин унсурҳоро аввал унсурҳои ҳаёти хоҷагӣ, ҳудуди таърихӣ, марказҳои фарҳанги маънавӣ, фарҳанги моддӣ сар карда аз шаҳрсозӣ, худи хусусияти пойтахти тоҷикон Бухоро ва ягонагии он унсурҳои ягонаи Бухоро бо дигар шаҳрҳои тоҷикон, масалан бигирем Балху, Тусу, Хуҷанду, Мазори Шарифу, Ҳироту дигарҳо ва омада дар зербоби ба анҷом расидани ташаккули халқи тоҷик бештар ба ду масъала, ба масъалаи ташаккули забон ва баъдан ба ташаккулёбӣ ба анҷом расидани забони адабии тоҷикӣ ибрози ақида кардааст ва ин равандро таърихи ин масъаларо, таърихи назарияи ин масъаларо бо гуфтаҳо, асарҳои олимони хориҷӣ асоснок кардааст. яъне бобоҷон ғафуров назарияи худро ки забони тоҷикӣ ин забони шарқии эронӣ аст, ин як қисми таркибии забони ягонаи наҷоти орионаҷот ҳаст, онро исбот кардааст ки бо хусусиятҳои маҳаллии худ, бо хусусиятҳои фарқкунандаи худ исбот кардааст ва менависад ки то асри 19 дар ҳудуди Осиёи марказӣ се забон буд, яъне забони тоҳарӣ, забони шарқи эронӣ ва забонҳои туркӣ ва он халқиятҳоро ки дар ин минтақа зиндагӣ мекарданд, суғдиёну, бохтариону, хоразмиону, таҳористониҳону дигарҳо, ва мегӯяд ки онҳо халқиятҳое буданд ки ҳам хусусияти хоси худро доштанд ва ҳам тамоил ба омехташавӣ аз ҳамдигар манша гирифтани инкишофи минбаъдаро доштанд. ва ҳамин ҷараён, ҳамин раванди ба ҳам наздикшавӣ, аз ҳамдигар гирифтани беҳтарин ба сифаттарин унсурҳои ҳаёти маънавӣ, махсусан дар забони сомониён, дар ин китоб таҷассуби худро ёфтааст. бобоҷон ғафуров бадтар нисбати хат сухан ронда иброз мекунад ва исбот мекунад бо гуфтаҳои забоншиносони маъруфи ҷаҳон ки то омадани хатти арабӣ, яъне дар ҳудуди Осиёи Миёна
خطهای اوستگی، پهلوی، سوغدی و دیگر خطها وجود داشت. یعنی زبان بوی قدیمه وجود داشت. زبان بوی قدیمه بودند. هر یکی آنها در نتیجه به هم آمیز شدن می توانستند خطی ملی تاجیکی را به میان آورد. ولی جریان هجوم عرب، پنجشوی فرهنگ عرب و مبارزه بر ضد آنچه که تا آمدن عرب در آسیا میانه بود، به آن همچون به دشمنی، همچون قوه‌ای که بر ضد عرب ها روانه شده است مناسبت کرده، کوشیدند که این خطهای اجدادان تاجیکان را به نیستی آورند. ولی بزرگی زبان و ادبیات تاجیک به قول باباجان غفورов آن است که آنها حتی در روند پنجشوی خط عربی توانستند که زبان خود را، ادبیات خود را در اساس آن الفبای عربی ولی باز با فرقیت‌های خود، یعنی الفبای عربی اساس فارسی را تشکیل کنند که بدتر هم ادبیات، هم علم و هم زبان یعنی رو به انکشاف آورد. یعنی این نشانه اقتدار بزرگی و ذخیره‌های غنی نیروی فرهنگی معنوی اجدادان ما می باشد که نوابسته به تهدیدها و فشارهای معنوی توانسته است در شرایط پنجشوی تا اندازه الفبای عربی زبان خود را، ادبیات خود را نه تنها نگاه دارد و حتی به سطح جهانی معرفی کند و پیشقدمترین، بلندترین، عالیترین حیات فرهنگی تمام کره زمین این سرزمین سامانیان بود. ولی واقعا استاد در مثال اگر فرهنگ، تاریخ، تمدن، علم، زبان اگر بگیریم، این یک وسیله پر اقتدار ملتساز و تاریخ و خلقیت ساز است. در همین عهد زبان ملی، چون زبان تاجیکی گفتیم، هنگامی که از آثار و اشعار عالم الشعرا ابو عبدالله رودکی میخوانیم، به وجه میگوییم این شخصیت ابرمرد سطح جهانی در آن ایام ایجاد کرده گویا امروز ایجاد کرده باشد. بله. یعنی همان زبان این زبان است، همه سخنها عامه فهم است از نگاه شما. از سبب آن که کتاب تاجیکان باباجان غفورов با عموم حیات تاریخ تاجیکان بخشیده شده و مسئله زبان با یک فشرده خیلی تام و پرمضمون در 3-4 صفحه ابراز گردیده است، من خوانندگان را به اثر پیشوای معظم ملت امام علی رحمان، زبان ملت، هستی ملت روانه میکنم، حواله میکنم که این نقطه نظری باباجان غفورov علاقه از سطح امروزه دستاوردهای علم زبانشناسی جهانی باز هم مکملتر پژوهش یافته است، بهادی کرده است. تشکل زبان تاجیکی و خود پیدایش مفهوم تاجیک پیش از آمدن عرب ها با سرعت بلند ترقی میکرد. اگر که ما رو آوریم به ادبیات پیش از رودکی، ما میبینیم که همزمانان و دیگر شاعرانی که در عصر 7 تا 8 و 9 10 وجود داشتند، آنها وجود داشتند. ابو عبدالله رودکی هیچ وقت در جای خالی در بیابان معنوی ادبیات به رودکی تبدیل داده نمیتونست. یعنی صنعت سخنگوی او، صنعت شعر او، فلسفه ابو عبدالله رودکی به همزمانان و گذشتگان خود تکیه میکرد. اما میدونیم از جانب ادبیات شناسان درباره آثار شاعران همزمان رودکی اثرهای زیاد وجود دارد. از همین لحاظ رودکی توانست که در دوام حیات خود آن میراث بزرگی ادبی تاجیکان که حالی پیش از آمدن عرب ها با سرعت بلند رواج میافت و این هجوم و این اصطلاح تا اندازه خفا بود، آن را به سطح
адабиёти классикӣ ба сатҳи достоннависӣ ба сатҳи мазмуни баланди фалсафаи ҳаёт табдил кард. Барои ҳамин маҳз барои ҳамин мо мегӯем ки Абу Абдуллои Рӯдакӣ ин падари адабиёти классикии тоҷик ва асосгузори адабиёти тоҷик, он адабиёте ки тавонистааст онро ба сатҳи боз ҳам баландтар барояд. мо медонем дақиқӣ буд ва дигар шоирон буданд ва худи адабиёти халқӣ, ашъори даҳонии мардумӣ, фолклор чунон бой буд ки дар замони истилои араб ва муборизаи арабҳо мардум оиди ҳаёти худ, муборизаи худ нисбати истилогарон шеърҳои фолклорӣ мегуфтанд ва он дар байни ки муаллиф шифоӣ ки муаллифи он буд ягон кас намедонад, яъне он ба халқ рафта буд. яъне устод замони сомониён, аҳди сомониён дар рушд ва равнақи забони миллӣ, забони илм, забони шеър, адабиёт бисёр як муҳити созгор буд ва таъсири хубе ҳам гузошта буд. бале як чизро фаромӯш бояд накард ки адабиёт, бузургии адабиёт бе дигар паҳлӯҳои ҳаёти маънавӣ, фалсафа, мусиқа, санъати меъморӣ, рассомӣ, илми фалсафаи он вақта инкишоф ёфта наметавонист. яъне адабиёт ин як паҳлӯи ҳаёти тоҷикон. ҳоло мо дар бораи илм нагуфтем. ва муҳим аз ҳама ҳаёти сиёсӣ, суботу амният. ин ҳам хеле ва хеле нақши бузург дорад, зеро ки он меросе ки аз бузургон тоҷикон дар замони сомониён гирифтанд, фақат дар замоне ки дар замони суботи давлатдорӣ, низоми мустаҳками давлатдорӣ метавонист ба зинаи боло барояд. агар ки сомониён давлати мутамаркази тоҷиконро ташкил карда наметавонистанд, яъне ин як монеаи сахт ба миён меояд барои рушду намӯи ҳам маънавиёту, ҳам адабиёту, ҳам мусиқа. шумо бибинед, мо дар бораи Шашмақом вақт надорем ки сухан гӯем, яъне адабиёт ва Шашмақом, мусиқаи классикаи тоҷик дар он вақт онро 12 мақом мегуфтанд. ва аз замони сомониён то асри 21 ин асари мусиқӣ, адабӣ, фалсафавӣ аз доҳон ба доҳон ба воситаи устоду шогирд то ба рӯзи мо омадааст. гум нашудааст дар байни ҳазор сол, боқӣ мондааст ва бо ташаббус ва ибтикори пешвои миллат дар асри 21 санъати шашмақомхонӣ, макомхонии тоҷикон ин яке аз воситаҳои асосии тарбияи насли ҷавон, зебопарастӣ, маънавиёти баланд ва ҷаҳонӣ шуд, то ҷаҳонӣ шуд ки онро бале яъне ин ба мероси ҷаҳонӣ ворид гардид ба баробари яъне он осори классикии халқии фалакхонӣ. дар радифи шахсияте чун Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ ҳарф задем, меболем аз он боз киҳоро ёдоварӣ карда метавонед ки дар ҳамин марҳилаи бисёр хуби таърих бо як рӯҳияи шикастнопазир ва истеъдоди волои фикрӣ тавонистанд ки боз ба рушду маънавиёти илми тоҷик, адабиёт, фарҳанг, санъати тоҷик ҳиссаи навини худро гузошта бошанд. биёед ба ин саволи шумо аз саҳифаи 422 китоби Бобоҷон Ғафуров иқтибос меорем ва мебинем ки Бобоҷон Ғафуров бо далелҳои радношавандаи бойгонӣ ва мероси хаттӣ номи муқаддимаи Абумансурро ба Шоҳнома соли 957 дар Туз навишта шудааст. дорушиносии муваффақияти хиравӣ, ҳудуд олам, асари таърихӣ ҷуғрофӣ ки мутаассифона муаллифи он муайян нашудааст. асарҳои ҷуғрофии Абдулмуяди Балхӣ. акнун дар бораи дақиқию дигарон ҳамаи шунавандони мо хабар дорем ки ба навиштани Шоҳнома ибтидо гузошта, Фирдавсии бузург онро идома дода ба сатҳи баланди адабӣ, фалсафавӣ расонидааст. устод, хулосаи шумо дар меҳвари рушди фарҳангу илму санъат ва забони адабии
тоҷикӣ дар аҳди давлатдории Сомониён? хулосаи ман дар он аст ки ман бисёр ифтихор мекунам ки забони ман забони ҷаҳонӣ аст, забони ман забони илм аст, забони ман забони фалсафаи маънавиёти бузурги инсонӣ аст. ман ифтихор мекунам ки осори бузурги мутафаккирони тоҷикро дар тамоми ҷаҳон медонанд ва ман умедворам ки мо ба ин мерос яъне сарбаландона муваффақ мешавем ва кору ибтикори ин бузургони моро давом медиҳем, забони худро ҳамчун гаҳвареги чак нигоҳ медорем ва махсусан ба тозагии забони тоҷикӣ на танҳо дар донишгоҳ, дар кӯча аст, бозор аст, дигар муассисаҳо аст, бо забони адабии тоҷикӣ сухан мегӯем. аз таърихи пурифтихору шарафманди худ сабақ меомӯзем. бале, саломат бошед. Забон рукни муҳими давлатсозӣ ва миллатсозӣ дорад ва барои баррасии чунин як мавзӯи воқеан аз диди таърихнигорӣ ва аз ҳама паҳлӯ, аз ҳама лиҳоз муҳиму муфид ба шумо арзи сипос менамоям. ба бинандагон ҳавола мегардад ки аз шоҳасари безаволи тоҷикони ҳатман бояд академик Бобоҷон Ғафуров пайваста мутолиа ва хуш аст ки гузаштаи худ, илму ирфони худ, шахсиятҳои худро меомӯзанд, боз ҳам муаррифӣ месозанд ва барои рушду равнақи Тоҷикистони азиз ҳиссаи худро хоҳанд гузошт. ин буд бинандагони азиз силсилабарномаи Гулчин аз таърихи тоҷикон бо устоди факултаи таърихи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, доктори илмҳои таърих профессор Зикриё Акрамӣ дар хусуси илму ирфон, адабиёт, санъату ҳунар дар аҳди давлатдории Сомониён пешниҳоди шумо гардид. то барномаҳои навбатӣ сарбаланду пирӯз бошед.